Бигӯем, ки тӯли якчанд қадар, яъне ки ҳамин вид на жительство ро барои дар бори аввал. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое, ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Лайк монед, бо диққат гӯш кунед. Нафарҳое, ки мехоҳед донистан, ки патентҳои шумо дар база данных Россия ҳаст ё ки нест, ё ки аннулировать кардагӣ ҳастанд ё ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, проверка и патент мекунанд. Танҳо машварат ройгон. Маъракаи ташхиси муоинаи тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар моҳи апрел бархе аз муассисаҳои давлатии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи ташхису муоинаи ройгони сокинон баргузор гардид. Масъулин гуфтанд, ки ба шаҳрвандон баъзе ташхису озмоишҳо бепул дастрас хоҳад шуд ё ки баъзе аз ташхисҳои худшона барои шаҳрвандон ройгон карданд. Хабарнигорон гуфтанд, мушоҳидаи ҷараёни баргузории ташхиси тиббии ройгон ба Пажӯҳишгоҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маркази миллии тиббии шифобахш, яъне ки қарияи боло, баргузор гардидааст. Кадом ташхисҳо ройгону кадом пулакӣ мебошад? Дар он ҷо МРТ, КТ ва ҷарроҳиҳои гаронарзиш ба рӯйхати озмоишгоҳи ройгон дохил нашуданд ва ЭКГ, ЭЭГ, дигару дигар чизҳо ва маълумотномаҳои тиббӣ додан ба рӯйхати ройгон дохил шуданд. Яъне нафарҳое, ки мераванд, ташхис мегузаронанд, бояд ки ягон ҷарроҳиҳои гаронарзиш пешбинӣ гардад барои ҳамон нафар ё ройгон намебошанд. А нафарҳое, ки мераванд, мисол, ягон ЭКГ мекунанд ё ки ЭЭГ мекунанд, ё ки маълумоти тиббӣ дастрас кардан мехоҳанд, барои ин гуна нафарҳо ройгон пешбинӣ гардидагӣ аст. Яъне миқдори пул шавози ман барои шумо мегӯм, ки чӣ хел муайян кардагиянд. Нафарҳое, ки мераванд, ягон чи аз ҷониби духтурҳо муқарраршон мекунанд, ки аз 1300 сомонӣ зиёд мешавад, и аллакай гаронарзиш ба ҳисоб меравад ва и пардохт карда мешавад ва и ройгон нест. Ва нафарҳое, ки мераванд, ягон муоинаи тиббӣ мегузаранд ё ки ягон ҷарроҳие карда мешаванд, ки то 1200 сомон мебошад, и ба рӯйхати ройгонҳо дохил мешавад. И бародарои азиз, тӯли як муддат ҳамин хел кардам, барои шаҳрвандон як дастгирии хуб бигем. Зиндаву сарбаланд бошед. Комментарияҳои шуморо камтар мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Агар ягон нафари шумо бихоҳем, ки граница и Қазоқистон бирем ва обратно вориди Россия шида битонем, одамои боваринока номерошон мебирояд, зангшон бизанед, граница и Қазоқистон мебаранд. Як нафар нависонда: «Салом, акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд фоиз шидагиай?» Ҳозир аз ҷониби Вазорати мудофиа бояд ки и информатсия пешкаш шавад. Ҳозираш дар информатсия нестай. Дар рӯзи аввал танҳо Тоҷикобод аввалин шида ҳамира пурра ба анҷом расонид. Як нафари дигар нависондай: «Салом, ака, зинда бошӣ. Официально кор кардесам, дуюм сол шидесай. Метавонам ба основания и кор дар ВНЖ спорам? Пешакӣ раҳмат». Вақте ки шумо ҳуҷҷатотон 100 фоиза, ҳама қонуну қоидаро хуб риоя мекунед, ҳамирам плюс шида метавонад дар вақти паспорти российский ҳуҷҷат пешниҳод кардан, яъне ки ҳамин вид на жительство ро барои дар бори аввал гирифтаантон. Бакиров нависондай: «Салом, акаи Сорбон, ман патенти Москва дорум, худам Санкт Петербург даем. Рафтам ФМС Питер, ҳама чира гузаштам. Вақти супоридани патент гуфтанд, ту бояд граница гузарӣ. Бо пурсидам, ки барои чӣ? Мегӯянд, ту суми патента ҳамун рӯзашда супоридагӣ. Ҳамира аниқшам мегуфтӣ, ака, саломат бошӣ». Суми патента ҳамун рӯзи чӣ да супоридагӣ, бародар? Ҳамин саволта пурратар бинависон. Дар ҳолате ки агар шумо ягон проблема надошта боша, ҳамин ҳуҷҷатотон, шуморо просто так намегӯянд, ки граница гузаред. Албатта, ягон мушкилӣ ё ягон норасоӣ дора ҳуҷҷатҳои шумо. Як нафари дигар нависонда: «Салом, акаи Сорбон, ҳозир материнский капитал метаҳанд дар Россия?» Материнский капитал ба нафарҳое дода мешавад, ки доимӣ зиндагӣ мекунанд. А нафарҳое, ки барои таваллуд кардан мераванду таваллуд мекунанд, боз аз Россия мебароянд, дигар ба ино материнский капитал отказ шудагие. Як нафари дигар нависондай: «Салому алайкум, ака, патент барои чи аннулировать мешавад?» Аз сабаби пардохт накардани, мисол, пулуш, аз сабаби ягон камбудӣ. Барои ҳамин ман дар видео мегӯм, ки патентотон аннулировать шиданаш мумкинай, шумо проверка карда бесен. Як нафари дигар нависондай: «Ассалому алайкум, акаи Сорбон, документҳои ман ҳама 100 фоизай, не ки номам дар рӯйхати сиёҳ ҳастай, чӣ кор кунам?» Метавонӣ рафта ба намояндагии Вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия муроҷиат кунӣ, камбудиитро ислоҳ мекунанд, тафтиш карда мебароянд. Дар ҳақиқат ки ҳама 100 фоиза бошад. Исправить мекунанд. Тоҷиддинов нависондай: «Салом, акаи Сорбон, сози, тинҷе? Ман паспорта нав гирифтам, пешакӣ ВИЧ буд, ҳозир гирифтам, зодай, бирам Россия, проблема намешавад? Пешакӣ раҳмат». Яъне отчество мисол мегирем, агар Давлаталиевич ва ҳозир Давлатзода, ягон проблема намешавад. Ҳамин сабаби иваз кардани паспортат дар таможенный контроль рафтан дар Россия хуб фаҳмонда бутонӣ, ки ту бе ягон депорт, мисол, ҳамира иваз кардагӣ, барои зода кардан иваз кардагӣ, ин мушкилӣ намешавад барои шумо. Ҳамин чизҳоро хуб ба назар бигирем, ки хуб фаҳмонда бутонем. Зиндаву сарбаланд бошен, саволҳотонро бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com.